Баракату. Созен, хубен, тинҷен, бародарои азиз? Чӣ ҳол доред? Ва алайкум ассалом. Хуш омадед. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом. Чӣ хелем, бародаро, созаи, хубен, тинҷен? Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Эфира кани поделиться кунен, мардум дароӣ кунен. Ва алайкум. Меша, алҳамдулилло. Мусо Ахмедов, соз, тинҷ. Шумо чӣ хеле, созе, хубе? Омад-омади моҳи шарифи Рамазон ҳаматонда муборак шавад. Мешава, раҳмат. İçeri giremez miyim? Ha? İçeri giremez miyim? Nereye, nereye giriyoruz? Nereye giriyoruz? İmkanı yok. Nerede boşluk buldum, orası. Sen bunlar şişko adamlar mı? Alırım. Şişko adamlar mı? Nereye? Ва алайкум ассалом. Ne? Şişko, sağ. Салому алайкум, бародари азиз. Yumurta geliyor. Yumurta, yumurta geliyor. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Sağımızda şu an. Рӯи ҳами экрантонда занен, ҳамун лайк, ҳамонен, эфир я топ дарава, мардум биёянд. Gel böyle, gel gel. Gel böyle. Gelin bakalım, gelin. Müsaade. Ва алайкум ассалом. Gel böyle, müsaade. Şurayı bir Ва açalım da. алайкум Şeyler ассалом. bayanlar da geliyor. Фатҳиддин Ҳаматов, Аллоҳ хору кунад, бадбахт. Окей, лайк клади. Саъди Шариф, салому алейкум. Салому алейкум. Таробеҳ хонде, ҳоҷи шумо? Не, оли, оли ба таробеҳра хеле вақта, оли ба таробеҳра вақт монда. Seccadelere bas. Таробеҳра время иҷа ба ҳамин времяи Россия ягай ҳардуш. Время иҷа, времяи Россия ҳардуш ягай. Раҳмат, дале нависондагӣ, раҳмат, ин қадар смайлик рӯй кардем. Мурод нависта: салому алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Мо хондем дар тоҷики. Тоҷикистон времяш пеша ёки Тоҷикистон времяш времяи худмон хеле пеша. Иҷода даиҷа хондем. Агар не ки хатм сар шуда бошад, оли хатм бисёр мера. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Масҷиди мо дар рӯзи якум хатм сар мешад то дуогӯ бошед, ҳоҷӣ, дар ҳаққи иншаалло дуогӯем, иншаалло дуо мекунем, дуогӯем бошем. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Далер, бисёр смайлик рӯй накун, ки маҳкам мекунад та Ютуб. Оли Ютуб заблокировать мекунад та бисёр смайлик рӯй кареси, рӯй накун бисёр. Салому алейкум, бобои шумо, бобои мулло. Мулло нестиму, аҳли илм нестим, бародар, мутаассифона, аҳли илм нестем. Бача, ми одам як 10 карач мегзара, мегзара, иси мегзара, иси мегзара, иси мегзара, иси. Чӣ хеле канал ҳуй кунем? Ягон одам агу ҳуй куна, охи ёдат я. Дар моҳи бузург рафтем, бале. Санги сиёҳ зиёрат рафтӣ? Не, олӣ, вай санги сиёҳ ном надорад, Хаҷарул Аҳвад ном. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ака Исмоил, номи ман Ҳабиб, илтимос, дар ҳаққмон дуо кун. Бародар, ҳамаро дар ҳаққш дуо мекунем. Акаи Ҳабиб, Аллоҳи нозанин дар дил чӣ орзуи неке ки дорӣ, баровардаи хайр гардонад. Омин, омин. Terliğini çıkar da sen. Неоз таробӣ нашудайда, мо бародар, вале таробӣ хеле ҳаминҷа мардум ҳама ҳами як площадкай, инҷа як майдонай, гӯем, як площадкай, ҳаминҷа омадагӣ шиштагиан, ҳама интизори таробӣ ҳанд, ҳама дар ҳаминҷа. Нав шома хондем, ҷаноза буд, ҷанозаро хондем, шома хондан, ҳаминҷа шиштаем. Омин. Чанд қисса гуфтум, меган, намедонам. Машааллоҳ, спасибо. صلي على محمد سيدنا محمد، صلوات بر محمد، صلوات بر محمد. محمد سروری پیغمبران است، محمد پیشوای انس و جان است، محمد در حقیقت نور عالم، محمد فیض بخشی مؤمنان است، محمد هادی راهی هدایت، محمد تاج بخشی سروران است، محمد شه سواری روز محشر، محمد پادشاهی کامران است، محمد قاری قرآن اعظم، محمد علم بخشی عالمان است، محمد مؤمنان را دوست دارد، محمد دشمنی کل کافران است، محمد نایبی الله اکبر، محمد بر خلایق سایبان است، محمد مجرمان را می نوازد، محمد راهنمای گمرهان است، محمد حاتمی ختمی رسالت، محمد درگهش دارالامان است، محمد فتح بابی جمله ابواب، محمد آبروی امتان است، محمد صاحبی هر هفت دوزخ، محمد نور تابان جنان است، محمد شافعی روزی قیامت، محمد عذرخواهی آسیان است، محمد را شبی اسرا نگه کن، محمد خلوتی علا مکان است، محمد امتان را از خدا خواست، محمد خدایش مهربان است. محمد Kamca بشین. کجا بره؟ بره. نمیشه رفتم یا حول زورا خط. Ака Исмоил, бобои Шакара дидӣ? Не, не, надидам. Ҳичира бераҳмаш. Ҳоҷи Булбул. Шайх мега, ранги авро мекунӣ. Астағфируллоҳ. Дуа делайте за меня. Иншааллоҳ, дуа делаем, брат. Ҳоҷира бераҳмаш. Рӯз то рӯз тоҷика беақлаш мол шудааст. Чӣ ба? Як қироати Қуръон кун охир. Иншааллоҳ, мекунем. Ҳами ака соз хондеса, ҳоли як ҷо рақс куна, бо мегеша чида, ҳама корда гап меравем, худтона бинед. Робалад куҷодай? Робалад, Робалад куҷода бошад? Робалад намедонам куҷодай. Иншаалло, делаем дуо. Ака, дар ҳаққи ман дуо кун, беморум. Иншаалло. Кафету маҳкамай? Не, не, кор мекунам. Салом алейкум, ака Исмоил, дар он ҷо соати чанд таробеҳ мешавад? Соат 19:55. Соат чанда мешавад? 19:55. Соати 19:55. 17 минут пас. Ака Исмоил, дар он ҷо, не, не, кафе маҳкам неста, кор мекунам. Ман як модари, дар ҳаққи ман дуо кун, беморам. Иншаалло, ба дуоем. Алло шифо дита, модарҷон. Омин. Инна лиллаҳи ва инна илайҳи роҷиун. Habib साहब, क्या है? Дар ки ҷои? Дар Маккаи Мукаррама, дар Масҷидулҳаром. Салом алейкум от Киргизистана, Бишкек, салом. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Исмоил, ман Алиюм, илтимос, барои бефарзандон дуо кун. Дуо кардум ку, ака. Барои реклама ё омадӣ ё ба чӣ? Барои реклама омадӣ ё барои худат ё ба пули худат? 1800 доллар. Кошке насиб мекард, мерафтем, шароит надорам. Шароит, иншаалло, мешава насиб. Откуда будешь, братан? Таҷикистан. Ака, нишонте, камтар тамошо кунем. Мо, рости гап, бародар, дар и чӣ шиштагием, дар ини иҷа ҷои чиай, ина хонаи пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам аниҷа. Не, хонаи зарда дина навай, хонаи пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Мо дар ҳаминҷа як ҳаворгиай, баландӣ, сари баландӣ гифтию гапо, ҳаминҷа шиштагием. Инҷа ҳавои тоза. Таробиҳра интизорем, таробиҳра. Ака Исмоил, чанд карата ҳоҷӣ шудӣ? Ҳоли кардасе ман, иншоалло, то тамомшавии Рамазон ҳаминҷа. Мо умра кардесем, бародаро. Ҳоҷӣ вақте ҳаҷи фарзиро анҷом додӣ, ба ҳоҷӣ мешӣ, ака. Аллоҳ худаш қабул кунад ҳамашо. Мо ҳаҷи умра кардесем, бародар, умра. Тоҷик бисёра, ака, о, беҳад бисёра. Тоҷик, узбек, қирғиз ҳам бисёра, ки ҳамҷа ҳама бисёр хиёл кардам, ҳамин тоҷик, узбек, қирғизая. Тоҷик, узбек, қирғиз беҳад бисёра. Ҳамин хел бисёра, ки ҳамин узбекҳо ганда бисёрам, узбекҳо. Исмоил, ман як зани бефарзанди танҳо, дар ҳаққи ман дуо кунед, илтимос. Иншааллоҳ, иншааллоҳ. Садавот, савдовод нависонда, заибат. Барои чӣ, бародар, заибат шудӣ? Ранги Шаҳлои Гулхоҷа шудӣ. Хайр, наки тамошо, бародар, маъқулут нест, наки тамошо. То гапи зиёдтӣ нависондану дашном кардан, ту чӣ менависӣ? Наки тамошо, худам гунаҳгор наки, бародар. Салому алайкум, бародарҷон, дар хонаи Аллоҳ дуо кунед, як ҷанакмо бемор кунед. Бародар, худат хе шав намози таҳаҷҷуд хон, аз сидқи дил дуо кун. Аллоҳ ай дили ҳар як банда огоҳай, дуоҳои ҳар як бандаро мешунавад. Ӯ хеле ки худат барои худат дуо мекунӣ, бародар, ина дониста бош, ки бар дигаро барои ту хеле аз сидқи дил дуо намекунанд. Кунанам, як бор мекунанд, мегзаранд, мераванд. Худат ҷои намоза парто, хел намози дили шаб кун. Ана намозота хон, намози дили шаб хон, дуо кун, аз сидқи дил дуо кун. Иншаалло, Алло мушкилот осон мекунад. Дар ҳаққи мо дуо кунед, мая модари ғариб. Омин. Саъди Шарифов, привет. Наста, привет. Ла ҳавла ва ла қуввата илла биллаҳи л-алийил азим. Исмоил, дар ҳаққи бачакҳои ғариб дуо кун. Иншаалло, дуо карестам, бародарҷон. Дар ҳаққи тамоми мардуми ғариб дуо карестам. Дуо кун, дар ҷои муқаддас мушкили мо осон кунад, хонаши насиб гардад. Иншаалло, дар ҳаққи ҳаматон дуо карагӣ. Алло ҳар кадоме ки орзуҳои неке дар дил дорем, Алло баровардаи хайр гардона. Бетаъқир, илтимос. Э, хай, ба ёш аҳамият натиҳем. Вай ҳақорат мекардагиш ҳақорат мекунад. Та зан киш ки вай ҳақорат мекардагиш ҳақоратша мекунам, менависондагиш менависам. Имшаб таробеҳ мешавад? Бале. Файзуллоро занг назад, дар куҷоя? Куҷо равад, съёмка мекунад яке. Каратов, чӣ кор кунӣ, интернета мепартоӣ, ай бай. Ҳеҷ айб неста. Ҳамин одамо рақсу бозию девонагию масхарабозию маймунбозиро гирифта парфтесиянд. Ман чӣ кори хато кардам, ки айбай? Кадом корум хатоай? Кадом корум ай доираи одобу ахлоқу ай доираи ислом берунай? Ту гап зан. Ягон кори хато кардам? На як каса фиреб кардам, на ҳаққи як каса хӯрдам, на як каса ба ягон раҳи бад даъват кардестам, на як каса гуфтестам, ки ти хеле ки, ту хеле ки. Ҳамаш барои лайк. Ай намон ҳамин лайка, ман безорум ай ҳамин лайки ту. Ҳозир тура ягон кас гуфтай лайк мон? Аллоҳ ҳидоятат кунад, агар лоиқи ҳидоят бошӣ. Ин қадар дискотекаҳоро ҳар рӯз съёмка мекунанд, мепартоянд дар интернетҳо. Ин қадар гуфту гапҳо, гапу чап мекунанд, ин қадар картинка партинка мепартоянд, ин қадар девонагӣ мекунанд, ин қадар блогерҳо вағвағу бозиву конкурсу қимору чӣ мекунанд, ҳеҷ гап неву. Ака, ҳамин як видеое, ки мо ай маконҳои муқаддас навор кардему ай ҳаҷ гирифтем, парфтем дар шабакаҳои интернетӣ, ҳамин гуноҳ шуд? Ҳаминда гап ӯ ва ё да гап не, ҳаминда гап. Изо намекашӣ, мега. Бо чӣ ҷои изо шайохӣ? Иншаалло, иншаалло. Ҳамаш барои лайка, мега. Ман ҳамун лайки ту дар корум нест, намон. Ман безорум ай ҳамун лайки ту мемонӣ. Як бародара, як хоҳара, як кас мебина, ҳамин наворои маконҳои муқаддаса, ҳаҷа мебина, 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 дар ленташ ҳамин чизо буромадан мегира. Оста оста дар ленташ ки буромадан гирифт, ҳамун қулфи дил, сиёҳие ки дар дил ҷо шудага, ҳавай, иншаалло, ки оста оста боз мешава, ҳамун сиёҳӣ ай байн мера. Мебинӣ, ки азми сафар кард, омад ҷоҳои муқаддас, тоату ибодат кард, рӯзаву намозша шурӯъ кард, раҳи роста рафт. Чӣ ҷои хато шай? Я-то запас бигирем, гуфтум, наёфтум. Ва алайкум бар салом, моҳи Рамазон муборак. Идрис Нигматов, саломат бошӣ, ҳазор раҳмат. Салом, хуш Худованд, Худо хайр ҳаҷат қабул шавад. Омин, омин, раҳмат. 10 рӯз. Медроем ба таври хитона доно мегирӣ, умни мегирӣ, медрои, як как будто мана фаҳмондаеста, мана насиҳат кареста, бесавоб. Иншолло, иншолло. Пагоҳ рӯзадорам, шери Алло, иншаалло, иншаалло. Пага рӯзи аввали Рамазона, иншаалло, ҳама тоату ибодат, дуо. Ҷо наёвид, илоҳӣ, на. Салому алейкум, додар, сози, хубӣ? Мешава, алҳамдулилло, раҳмат, шукр, соз, тинч, хуб. Салому алейкум, ҳоҷи Исмоилҷон, Худованд моро насиби хонаи Аллоҳ гардон. Омин, омин, омин. Салому алейкум, ҳоҷи, хубӣ? Мешава, алҳамдулилло, раҳмат. Ман, бародарҷон, аз Мадинаи Мунаввара омадем аллакай. Мо ҳозир дар Масҷидулҳаром қарор дорем. Ака, ҳаиф мехонам. Ҳайф че? Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Э, бача, ӯ лаққира бумон, мара бифаҳмон, хеле каналҳои бародар хе фаҳмонда наметавонам. Охи, каналҳои каран хела кора вая ихе даифир фаҳмонда намешавад. Соат чанда дар оҷо, ҳоҷӣ? Соат 19:53, 19:53 саат. Ва алейкум ассалом. Ва алейкум ассалом. Привет, ва алейкум ассалом. Таробе хондесе? Не, ҳоли нашуда таробе. Интизорем, тароберо интизорем. Салом, додар, сози, хубӣ? Меша, раҳмат. Ва алейкум ассалом. Салом алейкум, ҳоҷӣ, хубӣ? Мешава, раҳмат, шукр. Дар ҳаққи ғарибо дуогӯ бошем. Раҳмат, ишо. Ака, ҳайф. Ва алейкум, бобои ҳоҷӣ, ва алейкум ассалом. Ҳоҷи, шумо беҳтарин инсоне. Омин, раҳмат, саломат бошӣ. Салом ҳама. Омин. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Инҷи ҳоҷӣ бобо, мубораки моҳи бузург, дар ҳаққи моро дуо кунед. Омин, иншаалло, дуо кунем. Хонаи Худо чанд сум шуда? Сафар, барои сафар ба хонаи Аллоҳ кардан, ҳамун турша харидан. Ҳар нархай: 14 рӯза ҳастай, 17 рӯза ҳастай, 20 рӯза ҳастай, 25 рӯза ҳастай, якмоҳа ҳастай, 40 рӯза ҳастай, 42 рӯза ҳастай. Мо 42 рӯзаем. Zaten burası Хоб. О, дардманд шудай, бовар кун. Ора, хоб буд. Бародаро, хайр, панотон ба Худо, хайрхуш мекунем, эфира мекушем. Бо иншоаллоҳ, ки ягон вақт дига суҳбат мекунем. Як бори дига моҳи шарифи Рамазон муборак шаватон, бародаро, хоҳаро, апаву додаро, акаву додаро. Рӯза кай сар мешава? Ҳамин шаб, шаб таробия, пага рӯза. Ва алайкум ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Сози, тинҷи, ҳоҷӣ бобо, муборакӣ моҳи бузург дар ҳаққи морам дуо кунед. Омин, раҳмат, саломат бошӣ. Шумодам муборак шава, бародар. Хонаи Худо. Ва алайкум ассалом. Рӯза кас. Майли, шаъло нигаҳбонтон, бародаро. Ай, бо ягон рӯзи дига суҳбат мекунем.